салом алайкум дӯстони азиз. Хуб дарси шашими мо аст сохтани ҷадвал. Мегзарем ба дарс. Ман ҷадвал аллакай сохтам. Мана ин полни худаш ҷадвал. Ҷадвал мо ҷадвала бо теги тейбл месозем, яъне ки мо теги тейбла даъват мекунем. Хуб баъди он дар миёнаш менависонем, яъне мо тере менависонем ва дар охирам тере маҳкам мекунем. Яъне ки ин тере маъное надорад ки мо якта намхел чоркунҷа месозем ва теде ин мекунем ва тедеда маҳкам мекунем. Миёнаи тедеда менависонем. Яъне ки мо 1 2 3 4 чорта теде сохтем. Ин маъное дорад ки якта дута сета чорта. Ин мисол 1 2 3 ва 4 чорта яъне ки сохтем. ва аз тереш бошад 4 сохтем. Яъне ки уже ма фикр мекунам шумо фаҳмидем. Якта дута сета 1 2 3 4 чорта гирифтем. яъне ҳар кадоми ин як инҷо омад, яъне ки мо айҷа боёнша сохтем. Ина шумо худтон машқ кардан гирен, меомӯзениш. Хуб, ин буд таблица сохтам. Таблицаи мо ҳозир мо вақти браузерда мебинем, мана бинен ин хеле шод метар, яъне ки хат надорад. барои хат гирифтанаш мо бояд дар теги таблицаи умумӣ бояд менависем ки бордер. Бордер ин атрибути хата дар назар дорад, яъне ки мо мегӯем 1 пиксел хати ғавсии хат 1 пиксел шуд. мана ғавсии хат 1 пиксел шуд ва таблицаи моро биробар. ҳолатҳое мешавад ки мо аз боло мисол як хатая ду таблица аз пӯёдашон метар, ё ки аз бараш як таблица ва дар бараш ду таблица дорад. ина чӣ хел мекунем? ина ду атрибут вуҷуд дорад барои call spam ва raw spam. мо ина дар посли баъд аз tdo менависонем. дар инҷа менависонем ки call spam яъне ки аз сини боло мегирад. call spam яъне аз сини боло мегирад. call spam менависем. call spam атрибутай ва мо дар фармонаш мегӯем ки дар миёнаш яъне ки атрибут боша, атрибут фармон мета. Фармонашда мегӯем ки яъне ки диккатака аз сини боло гир. мебинем, проверка мекунем. мана аз сини боло якта дута диккатака якката гирифт. хуб, боз ҳаст raw spam. raw spam да мо менависем ки raw spam аз сини бар мегирад. ҳозир мо фармонашда менависем ки яъне 3 катака гирифт. шумо метавонед 4 катака бигӣ, 1 катака бигӣ, фарқ надорад. мана якта дута сета 3 катака гирифт. анакун инаш ва инаш лишни омад. барои инҳоро удалит кардан мо дутаи таги инҳо ки нолозиманд инҳоро гирифтак, инҳоро мегирем ва якта дигашам ай боло мегирем. пас таблицаи мо тайёр шид. шумо метавонед ки дар вазифаи хонагиро бихонед ва машқ кунед. ина иншоалло ки ёд мегиред. ин қадар мавзӯи душвор нест. хуб, як мавзӯи дигар ман ногуфта буд. ман мегӯмтон мана бинем ки дар боло як суратча ман давомад кардам. мана ин надорад. аз мо надошт, аз шумо надорад, аниқ надорад. но ина ба ёрии як гем линк мекунӣ дар қариби метатек. мо дар ҳайд ина падкулчат мекунем. ман копировать кардам. просто линк менависем, райл менависем, ин тега менависонем, баъд адрес менависем, яъне атрибути адреса менависонем. адреси сурати ман инҷа нест, ман ина просто мегирам. ман адресиро фаҳмонда будам то ки мисол ин папка даромад, дохили ин папка даромад, имейҷ даромад, баъдан ҳамин сурата мисол гирифт. но инаша он қадар аҳамият надиҳем. инаша чӣ монем чӣ намонем фарқ надорад. просто сурата баъд fabcom номашад монем. баъд форматаш бояд echo бошад. echo. ва инҷа менависем ки type, яъне ки type яъне ном да, ном бигем. яъне ки мо кем, мо мисол мардем, ва як каси дигар агар бигӯям дар кадом гурӯҳ дохил мешавад, мегӯям ки ин дар гурӯҳи занҳо дохил мешавад. ё ин ки инаша агар бигӯям ин ҳайвон кадом намуди ҳайвоне, мегӯям ин дар гурӯҳи мақсад палангҳо ё шерҳо дохил мешавад. ва мисли ина, яъне ки type мегӯяд ки амин чиз image, яъне ки гурӯҳи суратҳо да дохил мешавад ва формат x икона, яъне ки дар боло бояд биёяд. просто сахранӣ мекунем
ва дар папкаи сайдмон медароем. Дар папкаи сайдмон медароем. Ман инҷа як сурат тайёр кардам ва размериш калонай. хуб сурата шумо фабеком номша бимонед обязательно ва дар бари индекс партоенш ва шумо дар кор бешавад ки барномаи фармафактор. мана ин барномаи фармафактор. барномаи фармафактор ҳуй мекунед. просто сурата аз инҷа гирифта рост ба фармафактор мебарем. хуб мана дар фармафактор партофтем сразу инҷа размери сурата формати сурата мебарам. мо дар формати икон дар кора икона мегирем, окей мекунем. икона мегирем, окей мекунем. хуб нашуд. ҳозир я дақиқа мебинем. но бачаҳо як сабаб ки дар ҳама кор ошибка додан мумкин аст. мана уже сурати мошида як бори дига мекунем ки просто шумо бинем. просто сурата мегирем, мебарем дар формати фармафактор мепартем ва формати икона пахш мекунем ва окей мекунем. окей кардем, оғоз мекунем. ин айман фармафактор ма тоҷикия, намедонам кай тоҷики шида. шояд ай шумо русӣ бошад. хуб мана шидак баринда баром фабикум. инаша просто ҳозираш дар папка мепартем. мо дар документи HTML мон гуфтем ки мисол дар бари документи индекс яъне фабикум номи сурат ва икон ҷойгира сахраид мекунем, проверка мекунем, обновид мекунем. мана чи ошибка дод. ҳозир ошибкаша меём. фабикум. хуб фабикум тоғри форматаш ико. ман хато наст ико. фикрам ки як хатоги намекард. мана хатоги накард, яъне ки сурата баро. хуб ин бад икон ва таблица ки фаҳмондам ва як чизи дигарам кратка тест сарак мегумтон ки итсам бомузен ман дар нақшам нагирифтам ира. ин комментарий аст, яъне ки ду мана ин хел комментарий ин хел нависта мешавад, яъне ки дар дохили ду тире бигем ин қоидае ки шумо ҳозир дидесен ҳамина мисол ҳамин комментарий. комментарий барои чи дар кор? комментарий мисол просто так шумо ягон чиз менависед. комментарий чи нест, яъне ки дар сайтҳо медоред просто комментарий мекунед. ин комментарий нест. ина перепутат накунед. ба ман дар аввал вақте ки гузашта будам гумон мекардам ки ҳамин комментарий ҳамун комментарий, яъне ки дар ҳамунҷа менависӣ, аммо не ки ин нест. ҳамаи забони барномасозӣ барои худаш як комментарий дорад. ду забони барномасозӣ он бошад се равно комментарий дорад. ин комментарий ба хотири чи? ин комментарий мо чизе менависем дар браузер намебарад. мана дар браузер бинед ҳичи намебарад. дар браузер ягон чиз нишон намедиҳад. мисол масалан мегем ки мо ҳам таблицара пака ози мегем ки ози мо дар ҳам чиз дар кор нест. дани момент мо дар ҳам чиз дар кор нест. ҳозираш дада амира мисол мо мегем ки айнҷа полни удалитш накунем, ин хел удалитш накунем. просто амира бигем ки кор накуна. просто мо хел мекунем дар дуруни комментарий мегиремш. ин тамом дигар таблицаи мо кор намекунад. мана бинед таблицаи мо акай гум мешавад. яъне кор намекунад. ин чиз барои кори шумо бисёр дар кор мешавад. ма любой сайта пашти дидам комментарий дорам, ягон сайт бе комментарий намешавад. вақте шумо кодотон зиёд бешавад шумо бояд обязательно бинависед. мисол я таблицаи намедонед чи просто ай болошам хел кадам менависем ки инҷо таблица аст. мисол намехед ма давози дар кор кунест таблица бароям сразу комментарийш мекунам ки мақсад дар сайти мо дар чати мо ози ман мекунам ки таблица мо дар кор нест. ин бир комментария ва даҳида се чиза гузаштем. хуб гӯш кунен ва хитонамбо кор кунен ва бибинен ва изминид кунен. ман вақте ки кор мекардам просто ин хел мекардам, не ягон ҷора измин мекардам. гуфтам ки ҳамҷара бигирам обновид кунем, ягон чиз мешавад. мисол мебинам мебинам значит ин чиз обязательно набиад. мисол ман хеле мекардам, ё ки гуфтам чиз ку дар кора ҳаст ё нест, удалид мекардам, обновид мекардам, ё ки мегуфтам ки ина копировать кунам ку дигар ҷо дамонам ку чӣ хел мешавад.
اینکه شما هم خیلی کنید این خیلی پشتی همه برنامه‌سازایی که زمان برنامه‌سازی را میخوان یاد بگیرن همین کارا انجام میدن و شما هم همین کارا انجام بدین و موفق شید در شما تا درس دیگر. در پناه خدا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.